Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ман. Ман дар ин видео як намуд самбуса бо панир ки маззаашам аз дигар самбусаҳо фарқ мекунаду бисёр бомазза аст мепазам. барои самбусаи мо ана ҳамин хели маҳсулотҳо лозим аст: орд, об, хамиртуруш, намак, зира, равғани зард, сметана яъне қаймоқ, сметана ам набошад мешавад, тухм, панир, гӯшти қима, пиёз ва мурчи сиёҳу сурх. аввал мо хамири самбусаро тайёр мекунем. равғани зард, орд, камтарак хамиртуруш, намак ва сметанаро мерезему якчанд дақиқа ҳамаашро хуб омехта мекунем. хо бо даст, хо бо миксер. ва баъд кам кам оби гармро мерезем. хамири ин самбуса набояд мулоимак бошад. сахти сахт нею, камтарак сахттар бошад нағз. дар вақти гул мондан гулаш гум намешавад. зволаи мо тайёр шуд. болояшро мепӯшонем то маҳсулотҳои даруни самбусаро тайёр кардан завола бояд дам гирад. дӯстони азиз, ин зволаро аз 10 то 15 дақиқа зиёд намемонем ки истад, барои он ки хамиртуруш дорад ва хамир набояд расад. акнун пиёзҳоро майда мекунем. ман ки ана ҳамин хели пиёз майдакунак дорам, бо ҳамин 4 кунҷа майда мекунам. дастӣ ҳам пиёзро 4 кунҷа майда карда мешавад. пиёзҳоро майда кардам. гӯшти қима, намак, зира ва мурчҳоро мерезему омехта мекунем. маҳсулотҳои дохили самбусаи морам тайёр шуд. ман зволаро гирифта ба ана ҳамин тарз аз байн ду қисм карда бо ана ҳамин шакл ҳардуи зволаҳоро дарозак мекунаму ба монанди зволачаҳои самбуса мебурам. тақрибан 3-4 дақиқа бояд дам гирам. акнун бо камтарак орд як то зволачаҳоро гирдак тунук мекунем. на тунуку на ғафс бошад. баъд аз маҳсулотҳои тайёркардагиамон чени дилхоҳ мемонему эҳтиёт карда якранг ана ҳамин хел мепечонем. акнун ба ҳамаи тарафҳояшон тухм мемолем. баъд панири резакардагӣ ва ё панири резашудагиро ба ҷои кушодагиҳои самбусаҳо мемонем. самбусаҳои мо тайёр шуданд. ба тафдони гарм мегузорем. ҳарорати гармии тафдон то 250 дараҷа бояд бошад. бинед чӣ хел хушрӯ метобад, то ҳатто гулаш беҷо нашудааст. дӯстони азиз, самбусаҳои дастархонзеби мо тайёр шуд. иштиҳои том. ба канали Бонуи пурҳунар обуна шавед, лайк монед, комментария нависед. дар паноҳи Аллоҳ бошед.